ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳед дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. ширкати Акай Баҳром мебошад ки беҳтарин ширкат аст. мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз. аз номи канали мо Насим Деҷи ҳатман салом расонед. ба ҳаматон роҳи сафед. худо нигаҳбон. ана ки шербачаҳо дар якҷо ба ҳазур бишинед ки насинтиҷа баромад дорад. мегузарем ба якум хонаи фурӯшии мо дар Навори имрӯза. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшии мо дар Навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Орҷиникезис меган. хулоса 3 дар хонаи 8 сотиқ замина, гирдаш маҳкам ва кухни душоварӣ дар дарунаш ҳастай. комната 2-тоаш 6x3, 1-тоаш 6x3, кухни 6x3, дар берунаш кухни ҳам дорад ва нонбойхона дорад, бания дорад, навес ва туалет ҳам ҳастай. хона евроремонт кардагӣ ҳастай. дӯстони азиз, 3 дар хона 8 сотиқ замин, 4 тарафаш маҳкам, нархша 270 000 сомон мега бардора. ба курси имрӯза 2 миллиони 330 000 рубл мега. ба хотири ғарибо шербачаҳо, ба хотири ғарибачаҳо фақат курси рубл қатъи мисол мо ҳисобаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем дӯстони азиз, дар канали нави мо подписатсия кунед. канали нав шудаги ҳастем. иншоалло ҳаракат мекунем дар ин канали нав бисёр хонаҳои арзона ҳамаро дӯстон пешкаштон мегардонем. дар номерҳои 73 ва 75 дӯстон номерҳои ватсаби соҳибшанд. марҳамат, занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибаш пурсон шавед. хонаро дӯстон бо диққат тамошо кунед. хонаҳои замонавӣ, занг бизанед ва аз номи канали мо ҳатман дӯстони азиз салом расонед. ва дӯстон, мегузарем ба дуюм хонаи фурӯшии мо дар Навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, Меҳнатобод 3 меган. 4 дар хонаи 8 сотиқ замина, нархи хонаро бардоро 150 000 сомонӣ мега. ба курси имрӯза дӯстон 117 сомонӣ ва ба курси имрӯза 1 миллион 271 000 рубл мешавад. нархи ҳамин хона, нархаш 150 000 сомон. ба курси имрӯза бигирем 1 миллион 271 000 рубл. хона соли 2020 сохта шудагӣ, оби сӯяди доимӣ ҳастай, мактаб дар наздикиаш ҳастай, беморхона 1 километр дуртар, ремонтҳои хона миёнавӣ боз аз 150 000 сомони муомила ҳам дорад. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюм хонаи фурӯшии мо дар Навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Файзбахшаш меган. хона 5 дар хонаи ремонтҳои замонавӣ, 20 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 ҳаммом, 1 ошхона, боз 1 хонаи зимистонаш қатъи замин. дӯстони азиз, обши 25 сотиқа заминҳои президентӣ дорад. суроға ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳоти Ваҳдат, деҳаи Файзбахш, хулоса ноҳияи Вахша қарор дорад. хонаи 12 мебошад. алиш танҳо бо хона қатъи, нархаш 450 000 сомонӣ. ба курси имрӯза 3 миллион 813 000 рубл бардоро. марҳамат, бо нагӯям ки
ана акай насимтеҷа ба курси рубл ҳисоб намекуна. дар номери 6611 занг мезанед, маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯшии мо бардор қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсурш мегӯянд. 6 дар хонаи 20 сотиқ замин, хона дар тарафи Фархор, Қизилсурх қарор дорад. ҳамаи шароитош хуб ҳастанд. қолин тамаи партои медрӯи зиндагӣ мекунӣ. кӯчаи кӯҳна ва дар даруни ҳавлӣ поёни хотада канали обгузар ҳастанд. 20 сотиқ замин срочно фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ба курси имрӯза ба рубл қадри 1 525 000 рубл мешавад. телефоном барои тамос 907 23 61 69. марҳамат дӯстон, занг мезанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, ногуфта намояд ки касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ин реклама карда бошед, ватсайт мо барои реклама кардан мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, марҳамат дар ватсайт равон кунед. номерҳои мо дар экран дар ватсайт равон кунед. иншоалло дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. худованд ҳаматона соҳиби хона кунад. бардоро марҳамат муроҷиат кунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. канали нави мо дар сомона ютуб Аразон TGK мебошад. дӯстон, ҳатман даромада подписатсия кунед. мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазорш мегӯянд. кӯчаи Чамануро. хона аз 3 ошона иборат буда дар 10 сотиқ замин ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, хона дорои ремонтҳои замонавӣ мебошад ва фундаментҳои баракҳояш тайёр аст. агар об кашиданӣ бошад 200 метр дуртар аз хона об ҳам ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. нархи хонара дӯстони азиз 160 000 сомонӣ мегӯяд ба курси имрӯза 1 355 000 рубл мегӯяд. марҳамат дӯстони азиз, хонаи арзонака дарёфт кунед. хонаи арзон дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, 3 дар хона 10 сотиқ замина. дӯстони азиз, барои зиндаги кана тайёр мешавад бачаҳо, ягон проблема надорад. 160 000 сомонӣ 1 355 000 рубл. дар номерҳои 1301 занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстон, мегузарем ба шашумин хонаи фурӯшимон. боз як тӯри дигар хонаи арзонак аст ки қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, деҳаи Максим Горкиш мегӯянд. 3 дар хона 12 сотиқ замин. дар шаҳри Турсунзода, Максим Горки, нархи хонара 85 000 сомонӣ мегӯяд. 3 дар хона 12 сотиқ замин. хулоса хона бо семенблок бардоштага, як хонаш барои зиндаги кана тайёр аст. дӯстони азиз, марҳамат 85 000 рубл ба курси имрӯза. барои ғарибачаҳо хонаи арзон 720 000 рубл бардоро. ина дӯстон, ба хотири ғарибачаҳо ана хонаи арзонро пешкаш кардем 85 000 сомонӣ. агар шуморо мехоҳед ки мақсад аз нархи навои хона, замин, квартира, мошин бохабар шавед, ҳатман дар канал мо подписатсия кунед. худо нигаҳбон дӯстон, то видеои оянда дар хонаи аъло бошед.